ассалому алайкум подписчикои Тремертеҷи мошинкаи айфирма киме якум сорт ки ба сифати хуби хуб ша бародарҷоно тарзи кантовка гирифтанша тамошо кунем. бисёр сартаршхона суроғ мекунем ки тарзи кантовка гирифта нишон момуте бародарҷон ана тамошо кунем акаҷоно имена сартаршхона тамошо кунем ки чихе кантовкара фасони тоза мегира ки абсолютно шумо дигар теғ дар кор нест, клиентам роҳат мекунад хитам бародарҷоно. ногуфта намуна корпусш оҳанияи зубош керамики тоз зай бародарҷон то чанди кор кард зубош ҳам қа тез мешавад. Батарейкаш 1500 мачае ки як бор заряд мемонӣ 15-20 бор ишотуна тоза мегирем. бародарҷон як бор харид мекунӣ мошинкара за то чанд сари сол хизматтам мекунад. тамошо кунед чихе кантовкара тозаи фасон мегира ки шумо дигар теғам истифода набарен мешава бародарҷоно. дастафка тамоми шаҳра ноҳия дорем ба нархи 10 расай. тарзи ришгириша тамошо кунем бародаро. бисёр суроғ мекунем ки ришгириша амни абзор кард. ана акаҷонои ма тамошо кунед риша чихе тозаи хушрӯ мегира ки чихеле ки дар видео на мошинка гирифтеса акаҷон гарантиш хати ана михериша тозаи фасон мегира бе ташвиш. дастафка тамоми шаҳра ноҳия дорем. дуруни шаҳри душанбе ройгони дастафкаш дар комплекташ 4 та насадка дора, заятек тайпси оригинал дора, равған ва шотка. бародарҷоно бе ташвиш харидорӣ кунед, ками дар кам дорем ин чиз.